духонагаи фурӯшӣ мебошад ва трезаҳояш роҳи калонро нигоҳ мекунад. Ассалому алайкум. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар гардиши Ленинград ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи мости 46 микрорайон, дар ин ҷо худи гардиши Ленинград, ва аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази ноҳияи Рӯдакӣ. Хонаи фурӯши имрӯзаамон дар мана ҳамин бинои навастройка ҷойгир мебошад. Бисёре баъд гап намезанем, рафтем. Дар панҷум ошона қарор дорем. Бино лифт дорад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. инҷо даромадгоҳи хона, ошхона, ҳоҷатхонаву ҳаммом ва ду ҳуҷраи истиқоматӣ. Аз ошхона шурӯъ мекунем. ду хонага кардагианд бо масоҳати умумии 66,5 метри квадратӣ дар панҷум ошонаи бинои навастройка. Худи бино аз 12 ошона иборат мебошад. хона дар гардиши Ленинград ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздаш қарор дорад. Бо воситаи нақлиёти ҷамъиятиам умуман мушкилӣ нест. Метавонед ин хонаро ба сехонагам табдил тиед. Дӯстони азиз, мана ҳаминҷаро мана ҳамихел перегородка мекунеду инҷо ҷои ошхона мешавад ва ошхонае ки дар аввал нишон додем ба ҳуҷраи кӯдакона метавонед табдил тиед. ва ин охирон, яъне дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона 410 000 сомонӣ. Боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд аз номи канали Дом TJ. Барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. иҷозати таъмир ва зиндагӣ аллакай ҳаст. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 97 14 55 15 дар WhatsApp ё инки Telegram муроҷиат кунед. Дом TJ, рекламаи босифат ва натиҷаовар. лайкро фаромӯш накунед ва дар саҳифамон обуна шавед.